масъулони вазорати корҳои дохилӣ мегӯянд, дар чанд соли ахир аз Сурияву Ироқ 111 нафар аз шаҳрвандони Тоҷикистон ихтиёрӣ ба ватан баргаштаанд. Рамазон Раҳимзода, вазири корҳои дохилӣ 8 феврал дар нишасти матбуотӣ гуфт, ҳудуди 150 нафар аз шаҳрвандони Тоҷикистон дар ҷангҳои Ховари Миёна ҳалок шуданд. дар давраи ҳисоботӣ дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ зиёда аз 1300 ҷиноятҳои хусусияти террористӣ экстремистӣ дошта ошкор гардида, беш аз 390 нафар аз ҷониби тарафдорони ин ҳаракатҳои равияҳо дастгир карда шудааст. шумораи муайяни ин ҷинояткорон дар давлатҳои хориҷӣ дастгир шуда ба Тоҷикистон интиқол дода шудааст. ширкати шаҳрвандони Тоҷикистон дар ҷангҳои Сурия ва Ироқ аз соли 2014 ошкор шуд ва авҷи он ба соли 2015 рост омад. мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, ки беш аз 1000 шаҳрванди кишвар барои ширкат дар ҷангҳо ё ба истилоҳ ҷиҳод ба ин ду кишвар сафар кардаанд. сафари беш аз 90% онҳо аз қаламрави Туркия сурат гирифта буд. сарнавишти аксари онҳое ки ба Сурия ва Ироқ рафтаанд рӯшан нест. вазири умури дохилӣ оморҳо дар бораи бозгаштани гурӯҳе аз шаҳрвандони Тоҷикистон ба Сурияву Ироқро беасос номид ва гуфт: ин ахборот дармон нест. ин ахборота ки паҳн карда медонам, ки шахсоне ки ихтиёран баргашт омад дар ҳамин ҷо ягон баргашта рафтагӣ нест. мумкин баъзан ахборотҳои паҳн шуд ки шахсоне ки дар мактабҳои ғайридинӣ дигар давлатҳо таҳсил мекарданд баргардона оварда шуд, аммо баъзе анҳо баргашта рафтанд барои таҳсил. ин дигар ин рақам сифр ин дигар чизо аст. вазир аз вазъи ноороми Афғонистон изҳори нигаронӣ кард ва гуфт қисме аз гурӯҳҳои террористӣ дар наздикиҳои марз бо Тоҷикистон меҷанганд. барои ҳамин посбонии марзи Тоҷикистону Афғонистонро пурзур кардаанд. барои мустаҳкам кардани сарҳад, роҳ надодани манамин вайрон кардани убур кардани сарҳад, қочоқгарон ва дигар шахсоне ки мақсади ғаразнок доранд, ҳама чораҳоро ҳукумат дида истодааст, ки сарҳад пурзур мустаҳкам бошад. Шодмон Ятим, Мирзо Набии Холиқзод, Озодӣ, Душанбе.